салом алейкум андёрёни азиз. имрӯз 20 августи соли 2025 қарор дорам дар боғи худам ноҳияи варзоб дар назди дарахти нок. ин нокро ман соли 2022 шинондам. 23-24 мана 25 солагишта 3 солагишта баст. афташ бисёр ноки базеб, лекин ҳозир ман инро хӯрам агар ин хатогӣ мекунам, чунки ин нокро чинда бурда мондан дар кор ки каме истад. Набинед. ин худаш уже шикаст шудааст. ноки базеб, мамашро намедонам. инро акун бурда мондан дар кор, ҳамин нокро агар сахт аст танааш гирифта хӯред, он қадар маза намедиҳад. вақте ки нокро бурда якҷо мемонед, дар як ҷои салқинтар, ториктар, як ҳафта 10 рӯз меистад, ин беҳтарин ноки ба маза мешавад. ҳозир мо ҳаминҳоро мечинем, мана ва мебарем як ҷо мемонем. як 3 донааш барои боғбон истад дар тори дарахт. инашро мо мебарему, боз баъд аз 10 рӯз боз навор гирифта нишон медиҳем ки ҳамин чӣ маза кард. ҳозир мо боз медорем наворро, мерем пеши ноки вайро мечинем. боз як ноки дигар мечинем, боз ноки Санта Марияро мечинем. мана мо боз як пеши ноки дигар омадем. дарахт ин баланд буд, мо бандқати инро хам кардем. акнун худаш хам шудааст. нокаш ки меваш ки вазмин шудааст, об гирифтааст, худаш хам шудааст. мана нок базеби нокро бинед. номи нокро рости гап намедонам. мо ҳозир як миқдорашро мечинему. ина бинед. ҳамин бозор баред, ҳамин нок харидорро даъват мекунад. маро хар, ба хонаат бубар, аз дастам бигир, ба хонаат бубар гуфта гап мезанад. бинед. мана ин як чинем кани як 10-ташро бурда мо ба лаҳҷаи маҳаллӣ бурда хафа кунем мегӯем. бурда як ҷои торикида монем, хафа кунем. баъд мазааш чӣ хел мешад, ба шумо гап мезанам. ҳозир афташ беҳтарин. ина бинед. ина бинед. калон як 200 грамми афташа бинед чӣ хушрӯй. ҳозир инро мечинем, бо пеши як ноки дигар меравем. инро як 20-ташро чинаму ва як 5-6таш барои боғбон монем, ки боғбонам хафа нашавад. ина бинед. ина бинед чӣ хел калон. худо хоҳад аз ин нокҳо мо албатта дар солҳои оянда пайванд карда баъд меҳолашро ба фурӯш мебурем, барое ки такпайвандашро надорем. такпайванди ин такпайванди биҳӣ бояд шавад ба 29. аммо ба 29ро мо соли оянда аз Туркия мебиёрем. худо хоҳад насиб бошад, агар ба ҳама ҳами хости худо бошад, мо ҳамиро мекунем ва баъд пайванд карда ба шумо меҳолашро барои харидорӣ пешниҳод мекунем. ман нимашро чиндам, акун мондагиаш бо аз ин калон мешавад. бисёр буд нармировка кардем шо. ин бисёр буд. рехт мана бинед. канда партуфтем. мана бинед. инҷа дута дигар будааст. ҳамин дутаам гирам. ана мондагиш акун аз боғбон. ана бинед. ин нока бинед. базеби нока бинед. ин бозор ҳамин супермаркетда ба гумонам 30 сум мемонад. амина бозорда мумкин 15 сум бошад. набинед. ман начашидем. инро ман мегӯям ки ҳозир намечашам, барои ки ҳозир хатогӣ маза медиҳад. мазаи анехашро намедиҳад. ин як ҳафта 10 рӯз истад, туршиш гузараду шакараш монад. ана баъд ман инҳоро боз буроварда чашида ба шумо навор карда нишон медиҳам. манаш ина бинед. ина 4та гирифтам ва 1 кило бурин. аз дастам бигир, ба манзилат бу бармегард дар бозор. дидед? ина хайкани дар бораи нокҳои ман гап занед. ҳозир мерем бо якта дига нок аст. ҳозир боз медорем, мерем як ноки дигар мебинем. мана тамошобинони муҳтарам, бод пеши як ноки дигар овардем. инам 3 сола ҳаст. ина бинед чӣ хел хушрӯбастагӣ аст. мевашро бинед. ин ба гумонам бо дигар нок аст. инро ҳам як қисмашро мечинем, як қисмашро мемонем ки кани бинем чӣ хел мешавад. бурда ино ина бинед. ин нока бинед. бурда мемонем, мебинем ки чӣ хел маза медиҳад. як 10 рӯз нигоҳ дорем. ман ин 4таро як дигар гирем.
دیگرش گیریم هنبی 5 تا 5 تا این گرفتیم دیگرش استفاده استاد ببینیم که چه میشود من این نوکی دیگر نمود اینا این هم سانتا ماریا باشد نمیدونید مارگاریتا باشد نمیدونم خیلی مزهش رو میبینیم بعد از این نوکو من که امسال تک پیوند آوردم سال 26 نوندیم 26 تیرمو پیوند کردیم 27 علاقه ماه دکبر به فروش نبروریم اینا رو این هولایش رو خدا خواهد نصیب باشد من خیلی نوکوی بهترین رو ما وارد تاجیکستان کردیم البته نوکوی ما بامزه ترین است لیکن با ما 10 نمود نوک داشته باشیم 20 نمود نوک شود با بهتر نمی بهتر کو این ببینید ذوق آدم میکند چخیلی که من گفتم در بازار سرود میخواند از دستم بگیر به منزلت ببر این ببینید نرخش رو نمیدونم در بازار من نرخ معین نمیکنم نرخ بازار معین میکند نکی فکر میکنم که قیمت نوک قیمت است انا همدیار عزیز این بود یک نوار از نوک‌های باغی من در پناه خدا باشید